Шти айб гиран, молбозор шу баранд, та даҷаб наста ки 30 000, духтари ман 40 000, молбозор шу баранд. Рост мегӯям, чаҷо. Гапотон 100% дурустай, ба худо, гапотон ростай. Одам ранги ҳайвон савдо кардестам. Шукр биге, фарзанда дар ҷои фарзанди ту гире. Қидай ҷун, чизе ки зуру мераса, биги, биё бишава олам гулистон, ҳамаша бугӯ. Нуне намеёфтем бихӯр, тозинара зғора мехӯрдем, нуне намеёфтем бихӯрем. Имрӯз ку тоҷики мо маст шидагиай, бачаҳо дар ғарибӣ азоб мекашанд, даҳанакҳо шуқоқ. Ҳами ҳолай 40-та биёр, 50-та биёр, дили ҳамун қида айҷо гарм мешава. Тоҷикоро яхеша садқаи шу кунанд, садқаи шу кунанд. Э, спальный гарнитура, курпачаҳора ҷогаи паҳн партове, ғанқалак бизане, ай сар то ҳамун спальный гарнитур бимона, ай сар то ҳамун. Э, ҳами пот ва чени курпаҳото дурост куне. Ҳами тоҷик маъно иқа азоб каштам, иқа рӯзо дидем ва як пиёла об духтаракҳоро худкушӣ накунанд, накушанд, шу никоҳ куне, битуне қидара ёрдам куне, духтар рӯзи бибина, духтар рӯзи бибина, озод зиндагӣ куна. Ситора, мардак, оре, гап занам. Дар мобайни рӯзҳо калон шидам, нав заводить шидам ва як тир.